Ассалом тамошобинон, сазед назед саломатиётон хуб ай духтарако, як хабари хуш. Имрӯз барашко барои шумо распродажа. Мухе сангои хушрӯ. Мана бинен чӣ бисёраки фасонакай. Нархошон 140 сомон донада. Касе ки оптум мегира 120 сомонӣ. Марамад ино 180 сомон буда наворои пеш монедида бошен. Медонен духтаро. Касе ай 5 та боло мегира 120 сомонӣ марҳамат. Ира бинед чӣ хушрӯай. Ҳамашон барои шумо распродажа духтарако. Биёин дер накунен. Ин распродажа нав ҳамин рӯз кардем ташкил барои шумо духтаро. Марҳамат 140 сомон як либосш. Касе аз 5 та зиёд мегира 120 сомонӣ. Инаи рангшам беҳад хушрӯ. Диден? Бо ҳамашон барашкои фасонаки блеск доракан. Марамрои фасонан. То охири навора тамошо кунен, ҳамаш борои хушрӯ. Аз инам мехом қати я апашка шинос кунам. Апай барно қати. Апай барно да хона шиштагӣ. Да як сол 2 бор 200 сомонӣ да харид мекуна. Не ки ай 100,000 рубл зиёд ойлик мегира ҳар моҳ. Бизнеси хича дорад, да хона бизнес мекуна. Диден занак марда, чухали занак марда. Карач подписчико дӯстони азиз, касоне ки мехоҳанд ранги апай барно хона да шиштагӣ пул кор кунанд, да як сол 2 бор 200 сомонӣ да харид кунӣ, не ки ҳар моҳ 100,000 ойлик гирӣ, это нереально ҳо. Не ки мешава, ман худмам кор дорам дагим да ширкати Атоми. Ойлики ман ин моҳ гузара насиб шумо да ман нишон метим. Ай ин ширкат ойлик ма баъд шумо ба фикрм ки хушрӯтар бор мекунед. Не ки то вақта шумо метонед ки да апай барно подписаться кунед. Бубинед сторисоша, пешравиша бинед чӣ ойлик, пойликоша мегира, нишон метия ва пул коркунира бе пул ёд метия подписчико ягон сомаи шумо намегира. Азизҳо рафтан мегирем. Медонед касоне ки мехоҳанд заказ кунанд ягон чиз, масалан дар иҷа ҳастай барои ҳомиладоршавӣ, ҳар чизакои зур дорад, барои мӯи сар ғавси хушрӯ шидан, барои одамое ки сарашон уже калай, мӯҳошон брояд, та шампун, спрей, ҳар чизакои зур дорад. Ана баъд барои харобшавӣ коктейл, чойҳо дорад, барои памята зур кардан, барои ҳама проблемаҳотон шумо метавонед ки дар ҳамҷа ягон маҳсулот ё мекунед. Сертификати ҳалол дорад, бо ҳама чизош хеле ай гиёҳҳои табиӣ тайёр мешавад. Дӯстони азиз, химикат неста, ҳама чизош ай гиёҳҳои табиӣ. Барои ҳамин подписчикои ма касоне мехоҳанд чиз заказ кунанд, касе мехоҳад кор кунанд, нависен ё инстаграмшонда ё ватсапшонда, шумо да обязательно ҷавоб метиҳам, пул коркунӣ бепул ёд метиҳам. Аввал 190 сомон буд дар хотир дошта бошед духтаро. Ин ҳозир распродажа дафтидагиай. Нархиш 140 сомон донада. Аз бисёриёш яктае лекин мондагиай духтарако. Ам якта мондагиай. Инаи бисёрш духтарако якдонагиай. Мана барои ҳавай духтаро метавонед ки дархост кунед. Ира бинед чӣ хушрӯгли анурак. Анаиш воймай бадай бо. Лекин як таги мондагиай бисёрш. Барои авай духтаро вақте гирифтанӣ бошад, як бура чандташа сурат партоен. Инам диден ичхи фасонай. 190 сомон буд наворода. Лози бошад барои шумо 140 сомон. Мана ин рангшам ҳаст, ранги беҳад хушрӯ. Баъдан бо иша бинен. Инашам киртада аҷоиб хушрӯ мебиёянд. Худчонамам хас сабука ки мулоими хушрӯай материалаш. Ба духтаро инаи гули 180 сомон буд. Дина ма видео карда будам. Дигар ангош аллакай тамом шид. Ҳамино якдонагӣ ҳозир мондай. Биёен духтаро распродажа 140 сомонӣ. Марамат дер накунед, каси дар корай дархост кунен. Боварӣ дорум бурд мекунен барое ки и хеле санго, и хеле материала и нарх намеёбен. Иша бинед, ишам яктаяй. Ишам бинед чӣ фасона, иям ҳами як донаен духтарако. Мана бинед аҷоиб буд. Хулас 140 сомон донада. Оптумда аз 5 та зиёд гирен 120 сомон. Бо ҳамин навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем. Хайр саломат бошед.